Assalomu alaykum do'ston, bardaron tomoshabinoin kanali ahli YouTube. Xush omadین ба канали мо, канали Қодиров Сайбирхон. Бардаро чӣ хеле ки дидем, яни го мо да канали химо партадем, нарша 17000 сомон гуфтадем, гусолаш гнаҷин. Да канали Қодиров Сайбирхон, канали химо да партадем, бардаро савдо шид. Нояи Калхозобод, Ҷалолдини Балхи. Калхозобод савдо шид, гириф бардари мо. Ина гусолакш 3 рӯза гуфтадем, ина бардаро гусолакш монда. Ай чорни пиёсиро гов ина бардаро 17000 гуфтадем, 14900 кам 15000 доставка савдо шид бародаро. Доставка ин синаш. Доставка савдо шид рафт. Нояи Калхозобод. Ина ҳози мо бардаро ина кулоб омадем, уҷа дар сафари кори доштем, ина омадем бардаро успет кардем, дар инҷа видео кардем. Меган чи маг видео на партеси говора на партеси гов нест чи ба на партеси ина бардаро ҳози ма ҳама говора нишон метем ки гов дар киҷо қарор дора. ҳози гови карпат на партофтеси мега ҳози ина ма шумо да бардаро хишро нишон метем. аввал дарҷа лайк подписатсияро биҷақен. ма говора нишон метем ки гов дар киҷо ай бардаро. ина бардаро дидестен ки нами гово ҳамаш инамҷа дай мо говора сари дашт овардагем чарондани ҳамун ҳисоб сари дашта ёро ҳози ма на партесам вақт нестай. инамҷа гово аста, ина карпат аста, говои кал аста, ина чорни пиёсир аста, иҷа гово бисёр ай бардаро. инамҷо ҳамаш говои мо ай бардаро. инаи кал бардаро биғиз чорни пиёсир бениҳоят гови хуб ай. сари сина мумкин ягон рӯз пас бизоя, худо розӣ боша. бениҳоят гови зурай. ина карпатора дес, ина бардаро, ина карпати сари сина. камакак афтовай. ина бардаро ҳамаи гово ҳамиҷа дай, ҳамаш ҳамиҷа дай. мо камакак вақт дар кора мо ай пишти кор бор бардаро успед намекунем барои видео. ина бардаро шумо тамошо кунед. сина кадай явҷе. и дами зоидан шай, инаи калам дами зоидан шай. ина бардар, ина говора десе немёр ҳози ҳамё насиб айни зоидан шава. қариб ё зоидак мисол шид ма ҳамёро ҳамаи партам канали худам.